интихоби роҳи рост кирдору рафтори нек ҳамеша инсонро ба сӯи хушбахтию некномӣ мебарад, вале мутаассифона баъзе аз шаҳрвандон бо доштани хусумату бадбинӣ нисбати якдигар ояндаи рӯзгори хуши худро ба бадбахтӣ рӯбарӯ месозанд. дар ноҳияи Ёвон як нафар зан аз ҳиссиёти бадбинӣ ҳамдиҳаи худро бо як бераҳмии махсус бо корд ба қатл расонидааст. офоқи қодирон ин ҳодисаро шарҳ медиҳад. куштори бераҳмонаи Воҳидова Ҷамила соли таваллудаш 1977 сокини ноҳияи Ёвон масъулияти кормандони милитсияро дучар намуд, то ки ҳарчи зудтар содиркунандаи ин ҷинояти махсусан вазнин дастгир карда шавад. аз ҷониби кормандони милитсия дар роҳи ҷамоати шаҳраки Ҳаёти Нав 5-6 километр дуртар аз ҷои ҳодиса зане ки ба самти номаълум бо пойҳои бараҳна шитоб дошт барои муайян кардани шахсияташ ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Овон оварда шуд. муайян карда шуд ки ин нафар Ғафурова Умеда соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ёвон ҷамоати деҳоти Обшорон буда зимни бурдани коркардҳои оперативию тафтишотӣ иқрор гаштааст ки аз хусумати шахсӣ нисбати марҳум доштанаш ҷинояти мазкурро содир намудааст. гумонбари куштори бераҳмона Ғафурова Умеда шаби 2 ба 3 июни соли равон тахминан соатҳои 00:15 дақиқа корди ошхонагиро аз хона бо худ гирифта бо мақсади ба қатл расонидани Воҳидова Ҷамила ба назди хонаи ӯ омада садояшро тағйир медиҳад ва марҳумро аз хона берун бароварданӣ мешавад. ҳангоми аз ҷониби соҳибхоназан кушода шудани дари даромадгоҳ гумонбаршуда бо корд ба марҳум ҳамла намуда бо як зарби корд ба қисмати қафаси синаи марҳум як маротиба мезанад ва ӯро аз пой меафтонад ки дар натиҷа аз бардоштани захми марговар охирин ба ҳалокат мерасад. кияй гуфт маем гуфтам овоз ба бори кардам ки нишнав гуфтам кияй дар шаб биромад ба гуфтам я чӣ пурсам чӣ мепурсӣ гуфт тарсид дастамда корча шангак пандак хеле вообще накудам ҳами гирифтам ҳами кордам шипидам ятта вой биромда гирехтам рафтам.